дар вақти маросими тантанавии вохӯрии раҳмон дар варзишгоҳи ноҳияи хӯросон ки дар он ҷо намоиши саҳнавии ансамбли очаҷонҳо баргузор мегардид бо сабаби номаълум доирачиҳо дар вақти намоиш аз вазн баромаданд ин ҳолат ба раисҷумҳур раҳмон хушнаомад раҳмон қавоқҳояшро андохт вохӯрии мазкур ӯро сахт нороҳат кард барои вайрон намудани кайфияти раисҷумҳур раиси шуъбаи ноҳиявӣ оид ба корҳои занон ва оила ки намоиш гузарондани ансамбли очаҷонҳо бар ӯҳдаи ӯ гузошташуда буд айбдор дониста шуд дар натиҷа ӯро барои ба камбудии роҳ гузоштан аз вазифа озод намуданд зиёда саломова аллакай собиқ раиси шӯъбаи оид ба корҳои занон ва оилаи ноҳияи хӯросон дар ҳамсуҳбат бо радиои озодӣ тасдиқ намудааст ки ӯро барои ба хато роҳ мондани ансамбли доирачиҳо аз вазифа озод намуданд